а президенти амрико доналд трамп баъди мулоқоташ бо раиси ҷумҳури русия владимир путин аз сӯи рафиқон ва ҳам аз ҷониби мунаққидонаш бо мавҷи ҷадиди танқид рӯбарӯ шудааст аксарият мегӯянд ӯ аз путин пуштибонӣ намуда манфиати ниҳодҳои амниятии амрико ва муттафиқони ин кишварро нодида гирифт раиси маҷлиси намояндагони конгресс ва яке аз пешвоёни ҳизби ҷумҳурихоҳ пол раян гуфт аз сӯи доналд трамп бори дигар зери суол бурдани дахолати русия дар интихоботи президентии соли 2016 амали ғалат буд митт ромни довталаби курсии президенти амрико дар соли 2012 амали трампро рафтори шармовар номида гуфтки он ба усули демократии мо мухолиф аст сенатори ҷумҳурии хоҳ ҷон макейн гуфт нишасти матбуотии доналд трамп ки дирӯз баъди мулоқоташ бо владимир путин дар шаҳри хелсинки доир шудааст шармовартарин баромади президенти амрико ва хатои маҳз аст